Марди фақире ба дари хонаи бахиле омаду гуфт: шунидаам, ки ту миқдоре аз моли худро назр кардаӣ, ки ба ниёзмандон бидиҳӣ. Ман бисьёр ҳам фақир ҳастам, чизе ба ман бидеҳ. Бахил гуфт: ман назр кардаам, ки танҳо ба шахсони куру нобино хайр кунам. Марди фақир вақте ин суханро шунид ва фаҳмид, ки шахси бахил намехоҳад ба ӯ чизе хайр кунад, гуфт: ман ҳам куру нобинои ҳақиқӣ ҳастам, чун агар бино мебудам, аз дари хонаи Худо рӯй бар наметофтам, то ба дари хонаи касе мисли ту биёям. Марди дарвеше назди бахиле рафту чизе аз ӯ талаб кард. Бахил гуфт: агар ин як сухани манро қабул кунӣ, ҳар чӣ бигӯӣ, анҷом хоҳам дод. Дарвеш пурсид: он сухан чист? Бахил гуфт: аз ман чизе нахоҳу чизе талаб накун, дигар ҳар чӣ бигӯӣ, анҷом хоҳам дод. Марде ба рафиқи бахилаш гуфт: ангуштаратро ба ман бидеҳ, то ин ки ҳар вақт назарам ба он афтод, ёди ту кунаму дуогӯят бошам. Дӯсти бахилаш посух дод: ҳар вақт хостӣ, ки ба ёди ман биафтию маро ба хотир биёварӣ, ба хотир овар, ки вақте ангуштар аз ман хостӣ, ба ту надодам. Аз бахиле пурсиданд, ки шуҷоътарин мардум кист? Бахил посух дод: шуҷоътарин мардум он касе аст, ки садои даҳони ҷамъеро, ки дар хонааш чизе мехӯранд, бишнавад ва дилаш ба тапидан надарояд. Марди фақире ба дари хонаи бахиле омаду гуфт: эй аҳли хона, маро бо луқмаи ноне сер кунед. Касони дар хона буда гуфтанд: нон надорем.